салому дуруди бепоён ба он нафароне ки моро ҳамроҳӣ мекунанд. дар ин навор ман мехоҳам дар бораи шайху раис абуалӣ ибни сино ки ҳамчун табиб ва энциклопедист маъруф аст маълумотеро пешниҳод намоям ки эҳтимол то ҳол шумо аз он огаҳӣ надоштед. ин маълумотро ман аз рисолаи саргузашти шогирди абуалӣ ибни сино исмоили ҷузҷонӣ ки рисолаи саргузашт ном дорад бароятон пешниҳод менамоям. рисолаи саргузашт ки аз ҷониби исмоили ҷузҷонӣ навишта шудааст аз ду қисмат иборат аст. қисмати якуми ин рисола ёддоштҳо ё воқеотеро дар бораи абуалӣ ибни сино нақл мекунад ки аз забони худи абуалӣ ибни сино шунида шуда аз ҷониби шогирдаш ва рӯи коғаз оварда шудааст. ва қисмати дуюми ин рисола бошад он воқеаҳо ва ҳодисаҳоеро дар бар мегирад ки исмоили ҷузҷонӣ бевосита худ шоҳиди он будааст. ман худи рисоларо ба пуррагӣ бароятон намехонам ва баён намекунам, чунки рисола ҳаҷман калон аст ва вақти мо танг аст. танҳо қисмати ахир ё ин порчаеро аз қисмати ахири он бароятон қироат мекунам ва ҷоҳое ки барои шумо номафҳум аст онҳоро шарҳ медиҳам ва хоҳем донист ки ҳаёти пеш аз марги шайху раис абуалӣ ибни сино чӣ гуна гузаштааст ва сабаби марги шайху раис чӣ будааст ва киҳо мехостанд шайху раис абуалӣ ибни синоро ба қатл расонанд. исмоили ҷузҷонӣ менависад: шайх бисёр нерӯманд буд. аз қувваҳои шаҳвонияш қувваи муҷомиат қавитару ғолибтар буд ва ӯ бо он бештар машғул мешуд, ки дар натиҷа дар мизоҷаш таъсир намуд. шайх ба қавӣ будани мизоҷаш бовар дошт. бинобар ин дар соле ки алоудавла бар дари карх бо тожи фаррош ҷанг дошт, шайхро қулинҷ рӯй дод ва чун аз хавфи он ки мабодо шикаст пеш ояду дар ҳоли беморӣ рафта натавонад, барои зудтар шифо ёфтан дар як рӯз 8 бор худро ҳуқна мекард. аз ин ҷо баъзе рӯдаҳояш захмӣ шуда дар онҳо ҷароҳат пайдо шуд. бо ин ҳол маҷбур шуд ҳамроҳи алоудавла равад. онҳо ба сӯи эзад шитофтанд ва дар он ҷо ӯро сар ориз шуд ки одатан баъди қулинҷ рӯй медиҳад. бо вуҷуди ин чораи хеш медид ва худро ҳуқна мекард то ҷароҳат ва бақияи қулинҷ дуруст шаванд. сипас рӯзе фармон дод ки 2 донг тухми карафсро ба он чӣ ки ба ҳуқна рехта мешавад илова кунанд ва биёмезанд то боди қулинҷ шикаста шавад. яке аз пизишкон ки барои дармони ӯ бархоста буд 5 донг тухми карафс рехт ки намедонам ӯ ин корро қасдан кард ё надониста, зеро ман ҳамроҳи ӯ набудам. аз тезии он тухмҳо ҷароҳат зиёдтар шуд. ӯ аз барои дафъи сар масризитус истеъмол мекард. яке аз ғуломонаш дар он афюни зиёде рехта ба ӯ дод ва ӯ онро хӯрд. сабаби ин хиёнати онҳо хазинаи ӯ буд ва хостанд ки ӯро ҳалок кунанду оқибати корашонро бехатар созанд. шайхро чунон ки буд ба исфаҳон оварданд ва ӯ ба тадбири хештан пардохт. вай аз нотавонӣ ба ҷое расида буд ки бархостан наметавонист. ҳамчунин худро муолиҷа мекард то ки тавонист роҳ равад ва ба маҷлиси алоудавла ҳозир шуд. лекин бо вуҷуди ин худро нигоҳ намедошт. дар сурате ки ҳанӯз аз меморӣ пурра шифо наёфта буд, дар кори муҷомиат машғул шуданро зиёд мекард. ҳар сари чанд вақт беморӣ авҷ мегирифт ва боз шифо меёфт. сипас алоудавла оҳанги ҳамадон кард ва шайх ҳамроҳи ӯ рафт. дар роҳ он беморӣ дубора авҷ гирифт
ва ба ҳамин ҳол ба ҳамадон расид. ӯ донист ки қуввааш заиф шудааст ва дигар наметавонад ки бемориро бартараф кунад. пас ӯ дар дармон кардани худ дигар парво намекард ва мегуфт: чорасозе ки чораи ман месохт аз чорасозӣ фурӯ монд ва акнун дармон суде надорад. чанд рӯзе ба ин ҳол монда, сипас ба раҳмати парвардигори худ паноҳ бурд ва дар ҳамадон ба хок супурда шуд. умри ӯ 58 сол ва маргаш дар соли 428 буд. аз маълумоти додаи шогирди шайхураис Абуалӣ ибн Сино, Исмоили Ҷузҷонӣ, бармеояд ки Абуалӣ ибн Сино қувваи шаҳвонияш зиёд будааст, бештар ба муҷомиат, яъне ба ҳамхобагӣ, ба истилоҳи имрӯза ба секс машғул мешудааст. натиҷаи ҳамин ба муҷомиат ё ба секс машғул шудани Абуалӣ ибн Сино ба мизоҷи ӯ таъсир мекунад ва ӯ бемор мешавад. Абуалӣ ибн Сино ба бемории қулинҷ гирифтор мешавад ва ба хотири ин ки мабодо шикаст пеш ояду дар ҳоли беморӣ рафта натавонад, ӯ барои тезтар шифо ёфтан ва сиҳат шудан дар як рӯз 8 маротиба ҳуқна мекардааст. ҳуқна як навъи махсуси муолиҷаи узвҳои дарунӣ, масалан рӯда. моҳияти он аз он иборат аст ки ба воситаи асбоби махсусе рӯдаҳоро шуста ба даруни он дору меандозанд, яъне ҳоло клизма мегӯянд. Абуалӣ ибн Сино барои табобат кардани бемории қулинҷ, яъне як навъ бемории рӯда мебошад, ҳар рӯз 8 маротиба худро ҳуқна мекард. шумо тасаввур кунед ки ҳар рӯз 8 маротиба клизма кардан чӣ қадар метавонад ба узвҳои дохили инсон зарар расонад. Исмоили Ҷузҷонӣ менависад ки бисёр ҳуқна кардан ё клизма кардан ба он оварда расонид ки баъзе рӯдаҳои Абуалӣ ибн Сино захмӣ шуда дар он ҷароҳат пайдо шуд. яъне рӯдаҳои Абуалӣ ибн Сино ба язва, ба ярра ё ин ки ба захм, ҷароҳат гирифтор мешаванд. бо вуҷуди бемории шадид буданаш, Абуалӣ ибн Сино дар сафарҳои ҷангиаш Аллоҳудавларо ҳамроҳӣ мекунад. дар ин сафарҳо Абуалӣ ибн Сино ба бемории сар, яъне эпилепсия гирифтор мешавад. сар бемории рӯҳие ки боиси таранг шудани аъзо ва муваққатан барҳам хӯрдани шуъур мегардад. ғолибан дар баробари ларзиш ва таранг шудани узвҳо эҳсоси дарду сустӣ дар аъзои бадан шурӯъ меёбад. бемор ногаҳон ба замин афтида дандонҳоро ба ҳам фишор медиҳад ва чеҳрааш кабуд шуда баданаш карахт мегардад. баъди чанд дақиқа бемор заиф шуда хоб меравад. дар илми тибби ҳозира ин касалиро эпилепсия меноманд. яъне дар баробари ба бемории қулинҷ, яъне як навъ бемории рӯда ва захм пайдо кардани рӯдаи ибн Сино, боз иловатан ба бемории сар гирифтор мешавад. бо вуҷуди ҳамаи ин, Абуалӣ ибн Сино худро тавобат мекард ва ҳуқна мекард. исмоили Ҷузҷонӣ менависад, рӯзе шайхураис ибн Сино фармон медиҳад ки ба ҳуқнаи мекардаи ӯ ё он чизе ки ба ҳуқнаи мекардаи ибн Сино рехта мешавад, 2 донг тухми каравс, як навъ гиёҳро илова кунанд. ҳамин тавр пизишк ё он табиб ё духтуре ки барои дармони ӯ машғул буд, 2 донг нею 5 донг тухми каравс мерезад. дар ин ҷо шогирди Абуалӣ ибн Сино
қайд мекунад ва менависад ки ман намедонам ӯ ин корро қасдан кард ё надониста. яъне манзури исмоили ҷузҷонӣ ҳамон пизишк ё табиб аст ки ба ҷои 2 донг, як донг муодил ба 0.5 грамм аст, 5 донг тухми карафсро ҳамроҳ карда буд. ва дар ин ҷо боз иловатан дарҷ мекунад исмоили ҷузҷонӣ ки ман он ҳангом ҳамроҳи он пизишк набудам. аз тезии тухмҳо ҷароҳати рӯдаи ибни Сино зиёдтар мешавад. ӯ аз барои дафъи сар ё ин ки эпилепсия, яъне аз байн бурдани бемории сар ки қаблан гуфтаем дошт, як нав даворо истеъмол мекард. ва ҳамин ҳангом яке аз ғуломон дар ҳамин доруи ӯ, маъҷуни ӯ афюнро зиёдтар мерезад ва ба хурди ӯ медиҳад. сабаби ҳамин рафтори ғулом ва пизишкро исмоили ҷузҷонӣ хиёнат унвон карда қайд мекунад ки қасди ҳардуи ин ба ҳалокат расондани шайхураис Абуалӣ ибни Сино будааст. ҳамчунин исмоили ҷузҷонӣ менависад ки ибни Сино аз камқувватӣ бар асари беморие ки гирифтор шуда буд, қувваи ӯ то ҳадде рафта буд, то ҳадде нотавон шуда буд ки аз ҷой бархоста наметавонист. ҳамчунин шайхураис Абуалӣ ибни Сино худро тавобат мекард то он ҳадде ки роҳ рафта метавонистагӣ шуд ва дар маҷлисҳои аловдавла иштирок мекард. исмоили ҷузҷонӣ таъкидан қайд мекунад ки бо вуҷуди ҳамаи ин Абуалӣ ибни Сино парҳезро риоя намекард, яъне худро нигоҳ дошта наметавонист. бозам дар кори муҷомиат ё ҳамхобагӣ ё секс машғул шуданро зиёд мекард, то ҳадде ки ҳар сари чанд вақт ин бемории ибни Сино авҷ мегирифт, боз шифо меёфт, боз бемор мешуд. ҳамин тавр дигар ибни Сино аз тавбат ва аз пешгирии беморӣ хаста мешавад ва худро ба тақдир месупорад ва аз дунё мегузарад. хулоса, ба бетаваҷҷӯҳии худи ибни Сино, рафтори барқасдонаи пизишк ё табиб ва ғуломи ӯ боис гаштанд ки Абуалӣ ибни Сино дар авҷи камолоти эҷодӣ аз дунё даргузарад. ин буд маълумоти мухтасар дар мавриди сабаби фавти Абуалӣ ибни Сино. падруд то наворҳои оянда.